алейкум шунавандагон тамошобинони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо хусусиятҳои шифобахшии ангур мебошад. ангур яке аз меваҳое мебошад, ки дар бисёр мамлакатҳо паҳн шудааст. дар таркиби ангуру тару тоза қанд аз ҷумла глюкоза, фруктоза ва каме сахароза мавҷуд аст ва элементҳое ки дар таркиби ангур мавҷуд аст калий, калтсий, натрий, фосфор, манган ва дигар элементҳо мебошад. витаминҳое ки мавҷуд аст витаминҳои А, С, витаминҳои П ва витаминҳои Б мебошад, ки барои организми инсон хело ҳам зарур мебошад. ангур беҳтарини меваҳо ба ҳисоб меравад ҳамчун ғизо ва пайдо кардани хуни солим дар организм. миҷозҳои ғализро ба эътидол меоварад, хунро соф мекунад. моддаҳои савдовӣ ва сӯхтаро аз бадан дафъ месозад. ҳоли бади узвҳои даруни сина ва шушро ислоҳ менамояд. баданро фарбеҳ мегардонад. агар онро обашро биёшоманду пӯсташро партоянд, чарбии гурдаро зиёд мекунад. вале хӯрдани ин ба меъдаи тармиҷоз ва боднок зарар дорад ва инчунин дар он бодро ба амал меоварад ва агар дар ҷигар ва сипурз гиреҳ пайдо шуда бошад низ зиён мекунад. агар ангурро хӯрда аз болояш оби хунук бинӯшанд, ниҳоят зарарнок аст. мумкин аст ба иллати истисқо ва табъҳои бадбӯ гирифтор намояд. бояд ки ангурро баъди аз дарахташ ҷудо кардан дарҳол тановул накунанд, балки 1-2 рӯз истода бошад, баъд бихӯранд ва инчунин мобайни ду таом, ки таоми аввал хӯрдашуда ҳазм ёбад, баъд онро бихӯранд. ангури нав бодангез аст. агар пӯсти он андак паҷмурда гардад, баъд бихӯранд. дар ғизоият қавитар мешавад назар ба анҷир. бодаш ҳам кам мебошад. баданро қувват мебахшад, фарбеҳ мекунад, хуни солимро зиёд менамояд. моддаҳои нодаркор ва зарарнокро пазонида барои дафъ шудан тайёр месозад. дарунро мулоим мекунад. барои беморони нимҷон ва ба касоне аз бемории навхеста ва инчунин таби хунуки доимии гирандагон фоида дорад. оби ангур зуд нуфузкунанда ва ба тезӣ аз меъда гузаранда аст. барои бемориҳои узвҳои дарунӣ сина ва шуш бисёр фоидабахш аст ва бояд оби онро макида пӯсташро бипартоянд. мавиз ин ангури хушконидашуда мебошад, ки хусусан мавизи тойфӣ барои меъда, ҷигар, гурда ва хичак мувофиқтар мебошад. агар ангур баъди аз сараш чидан 2 рӯз монда бошад, онро ва ё мавизашро бардавом мехӯранд, дардҳои меъда, рӯдаҳо ва хичакро шифо мебахшад. аз ангур равған ҳам тайёр мекунанд. ба ин усул оби ангурро бо равғани зайтун якҷо ҷӯшонида обашро бухор мекунанд. баъд равғанро соф карда мегиранд. ин равған ниҳоят гармкунандаи бадан, таҳлилдиҳандаи моддаҳои ғафс, гардонандаи варамҳо ва мулоимкунандаи пӯст аст. миҷози тухми ангур дар дараҷаи дуюм сард ва хушк аст. агар инро бихӯранд, бод пайдо мекунад, дарунро мебандад, пешоб ва маниро нигоҳ медорад. хусусан тухми ангуре ки аз хуми сирко бароварда бошад, дар ин бобат қавитар аст, вале ин ба хичак ва гурда зарар дорад. мизоҷи пӯсти меваи ангур дар дараҷаи якум хунук ва хушк аст. агар инро бихӯранд, аз меъда дер фуруд меояд, бод пайдо мекунад. пӯсти меваи ангурро сӯхта оз карда бипошанд, пӯсти баданро ҷило медиҳад, рутубатҳои чашмро хушк мегардонад ва аксари захмҳоро дар ҳар як узве ки бошад хушк месозад. ангури хом ва ғӯраи он дар таъм тунд ва миҷозаш хунук мебошад. хӯрдани ангури сурх ки нисбатан турштар аст, аз меъда дер мефурояд, вале ба меъда қувват мебахшад. аммо нави сафеди он латиф ва аз меъда ба зудӣ поён фуруд меояд. хокистари чӯби тоқро бихӯранд, сангҳои гурда ва хичакро майда карда мерезонад. агар инро гузошта банданд, варамҳои сарди хояҳоро таҳлил медиҳад. дарди сар, дарди нимсар ва бавосирро шифо мебахшад. шунавандагони азиз, ана ҳамин буд каме ҳам бошад маълумоти мухтасар дар бораи шифобахшии ангур. агар хусусиятҳои шифоии дигари ангурро донед, ба комментария нависед. ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед, ба дӯстонатон равон созед. ҳамеша саломату бардавом бошед.